салом духтаро, хушомадед ба канали Амина Пазанда. имрӯз мо бо шумо як намуди антиқа самбуса барои ифтор омода месозем. маҳсулотҳои лозимаро дар зери экран мегузорам. барои мо лозим аст 200 грамм сливишни масла ё маргарин, 500 грамм орд атёрка мегузорем. хушкро карда омехта мекунем бо орд, крошка карда мегирем ва баъдан ҳамроҳ мекунем 200 грамм кефир ё қатиқи хонагӣ, яъне ҷурғоти хонагӣ, як қошиқи майда разрихризил, як қошиқи майда намак ва баъдан ҳамроҳ мекунем як дона тухм ё тухма сафедиша ман ҳамроҳ кардам, зардиша ва рӯяш гиром мондам духтаро. баъдан ба рӯяш мемолем. тез хамир карда мегирем духтаро. мана хамира мо қариб ки тайёр. ғиҷим кардамо шарт не хамира духтаро. ҳамин тавр чӣ тавре ки дар видео мебинед ҳамин тавр хамир карда мегирем ва ба қисмҳо ҷудо мекунем. 15-16 дона тайёр мешад самбуса духтаро. ман ба 16 қисм ҷудо кардам. ва баъдан камтар шакл медиҳем барои хамир. дар 15 дақиқа ба морозилка мегузорем. то ин дам начинкаша фаршаша тайёр карда мегирем. барои фарш ба мо лозим аст 200 грамм фарш, 2-3 дона картошка, ҳамин тавр кубик майда реза мекунем ва 2-3 дона пиёз ва ман камтар мята, яъне ҳулба омехта кардам. намак, паприка, зира, мурчи кӯфтагӣ ва камтар тухми кашничи кӯфтагӣ ҳамроҳ кардам. омехта карда ба як тараф фаршамонро низ мегузорем. мана хамирамо 15 дақиқа дар морозилка истод. мана акнун рост мекунем духтаро зволочаомонро ва як қошиқи калонӣ дарунаш ба начинка мегузорем, яъне фаршамоне. айн зиёдатӣ ҳамроҳ накунед духтаро, бастанатон қиинтар мешад. бастанашро чӣ тавре ки мебинед дар видео ман нишон дода гузаштагӣ. сахт духтаро зер мекунем то ки дар ҳолати духовкаро гузошта намон кушода шуда набарафта нашбе. мана чӣ хел ки мебинед ҳамаи зволочамонро ҳамин тавр рост карда мегирем. мана духтаро ҳамин тавр ҳамаи самбусамонро мана форма дода, яъне баста гирифтем. акнун рӯш ба як дона зарди тухм ва камтар шир ҳамроҳ карда ба рӯяш мемолем ва баъд кунҷид ё сидона мепошем. дар дараҷаи 200 градус 25-30 дақиқа пухта мегирем духтаро. мана чӣ хел ки мебинед духтаро, самбусаомо тайёр. сокаш дар нашанда сочни бо мазза тайёр мешад. мана чӣ хел ки бинед ҷӯистасудагиҳошам ҳолиан мана наздиктар карда нишон медиҳам. дар нашанда сокош ҷӯшида истодааст. албатта барои ифтор ва барои дастархони ифториятон тайёр карда бинед. хеле бомазза ва оддӣ бо маҳсулотҳои дастрас тайёр мешавад духтаро. агар рецепти мо барои шумо писанд омада бошад, ба канали мо обуна шуданро ва лайк монданро фаромӯш накунед. то видеороликҳои оянда хайр дар паноҳи худо бошед. رمضان ده حياتي شمعة على مماتي